ассалому алайкум бародарои ҷон, созаи хубен, саломатиятатон созаи хубе бародарои ҷон, ҳама касае, ҳаматон хоҳиш метунам подписатсия кунен, колокольчик канала гирён кунен, дар якумгинаш монем ва ҳатман лайка биҷоқем. Ва фикрҳои худтона оиди ҳамин программае ки ман мегӯм хулосатона барорем. Бародарои ҷон, имрӯз 3 июн соат 7:09 ба вақти Москва саҳар ва 9:09 ба вақти Тоҷикистон. Ва бародарои ҷон, ҳамон программае ки ман мегӯм Convey Plus ном дорад ва просто ин программа чӣ хел бигӯм, точно аниқша намедонам, нишон намета ба фикрам ва просто ман мехоҳам ки мнение шуморо бифаҳмам оидиаи ин программа ва рост будан ё набуданша. Ва агар видео ба шумо маъқул бошад, бародаро рақами 5 дар комментария 5 биҷоқем, комментария кунем бародаро. Ва гуфтаниам ки 1000 рубли 87 сомон, доллар 19.23, евро бошад 18.42. ва бародарои ҷони ман ки бошем, курс дар банкҳои Тоҷикистони хидмон бошад 1000 рубл дар ҳама банкҳои Тоҷикистон 177 сомона. Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Исхат, Алифбонк, Спитаминбонк, Каскомербонк, Коммерсбонк, Ҳумо, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон, аввалин бонки молиявии хурд ва Орионбонк ва Душанбе Сити. ҳама чиза бародарои ҷон 1000 рубл 177 сомона. ва фикрҳои худтонро фаромӯш накунед бинависен ва лайк подписатсияро фаромӯш накунед бародарои ҷон. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. Сарбаланду обод бошед.